Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Сараввал ба канали мо хуш омадед. Ман имрӯз яке аз ғазалҳои беҳтарини устод Лоиқ Шералиро барои шумо қироат мекунам. Марҳамат, гӯш кунед ва ҳаловат баред. Бинам зи савдои ҷаҳон савдои дил, савдои дил. Ақсои олам бошадо ақсои дил, ақсои дил. Инҷову он ҷои ҷаҳон чунки даме осуда нест, ҳар дам ба дард ояд маро ин ҷои дил, он ҷои дил. Маъвои дил пиндошта он кас ки рӯи хок ро осуда ҷон нобуда дар маъвои дил, маъвои дил. Он кас ки дунёхор буд, дар рӯи дунё хор буд, зеро ба дунёяш набуд дунёи дил, дунёи дил. Он кас ки бо дилташнагӣ лабташна дар дарё набуд, лабташна рафт аз соҳили дарёи дил, дарёи дил. Он кас ки ҳар дам мекунад даъвои дил, даъвои дил, боре агар ошиқ набуд, эй вой дил, эй вой дил. Эй ёри сартопой дил, сар мениҳам дар пои ту, то сарфишон бинам туро дар пои дил, дар пои дил. Бинам зи савдои ҷаҳон савдои дил, савдои. Саломат бошед, дӯстони азиз. Албатта, ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед, моро дастгирӣ кунед.